حال در برنامه اطلاعاتی خبر همه روزه با پخش مستقیم از استودیوی مرکزی رادیوی مهاجر. درخواست، پیشنهاد و یا اطلاعی دارید پس می توانید با ما دوام 24 ساعت با شماره 8967 111 56 46 در تماس باشید. رادیوی مهاجر، بگذار تا بگوید. салом шунавандагони гиромин, шарҳи ҷанбастии хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 17 декабр аст, соат ба вақти Москав 18:04 дақиқа. ваколадори ҳуқуқи инсон дар Русия Татьяна Москалковка иброз доштааст ки барои пешгирӣ аз муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва дигар равандҳои ба тартибдарории ҳуҷҷатнигории муҳоҷирони меҳнатӣ бояд махзани ягонаи маълумотҳои муҳоҷиронро сохт. омбудсмен пешниҳод кардааст ки вақти он расидааст ки ба чанде аз бандҳои қонунҳои муҳоҷиратӣ дар ин кишвар бояд тағйиру иловаҳо ворид сохт то онҳо ӯҳдадориҳои байналмилалии Русияро бароварда созанд. ваколадори ҳуқуқи инсон дар Русия гуфтааст ки масъалаи вуруди муҳоҷиронро бояд дар марз ҷиддӣ дид, чун аксари онҳо намедонанд ки ҳаққи вурудашон ба Русия боз дошта шудааст ва онҳо вақти вуруд гардидан ба нағзи қонун гунаҳкор дониста мешаванд. ин равандро Татьяна Москалкова як роҳи пешгирӣ аз муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва ҳифзи ҳуқуқу ӯҳдадориҳои муҳоҷирон маъни дод кардааст. омбудсмени ҳуқуқи инсони Русия илова доштааст ки имсол зиёда аз 800 арзу дархостҳо аз муҳоҷирон дарёфт карданд ки бештари онҳо барои ҳаққи кору иқомат дар Русия, масъалаи шартномаи корӣ ва поймолшавии ҳуқуқи онҳоро дар бар мегирад. намояндаи президенти Русия дар умури Афғонистон Замир Кобулов ҳамла ба дидбонгоҳи сарҳадӣ дар Тоҷикистонро шарҳ дода гуфтааст ки ҳукумати Тоҷикистон барои таҳқиқи ҳодисае ба амал омада аз Русия кӯмак нахостааст. мо ба додаҳои расмии ҷониби Тоҷикистон такя мекунем ва онро чун маълумоти боэътимод мешуморем. худи ин ҳодиса ташвишовар аст. агар касе ҷойгоҳи Русияро дар муносибат бо ташкилотҳои террористӣ ва давлати исломӣ дар Афғонистон пайгирӣ карда бошад, мо чанд сол пеш дар бораи шакл гирифтани ҳодисот карда будем. мутаассифона пешбинии мо дар ин росто дуруст баромад, гуфтааст Замир Кобулов, намояндаи президенти Русия дар умури Афғонистон ҳангоми суҳбат бо шабакаи хабарии ТАСС. ӯ ҳамчунин шиква аз он кардааст ки дар баробари чандин маротиба хабардорсозӣ мо аз амалҳои террористӣ дар Осиёи марказиро давлатҳои ғарбӣ нодида гирифтанд ки оқибаташ ба он оварда расонед ки чунин ҳамлаҳои хунин дар хоки кишварҳои Осиёи марказӣ рух бидиҳад. Замир Кобулов илова кардааст ки мо тарафдори онем ки бо ҳама гуна бадӣ дар давраи сарзаданаш бартараф шаванд, на он замоне ки ба таҳдиди воқеӣ ба давлатҳо ва ҳамсояҳо табдил меёбанд. ман бар ин ҳастам ки на танҳо мо балки дигар кишварҳо низ қазияи ҳамла дар Тоҷикистонро омӯзанд ва қарорҳои дахлдор қабул намоянд то нагузорем ки минбаъд чунин ҳодиса такрор шавад, афзудааст Замир Кобулов, намояндаи хоси президенти Русия дар умури Афғонистон. дар шоҳрои байналмилалии автомобилгарди Самара Чимкент дар ҳудуди вилояти Ақтубаи Қазоқистон автобуси муҳоҷирон аз кор мемонад ки дар ин шабонарӯзи фасли зимистон мусофиронаш аз хунукӣ азият мекашанд. дар ҳамин ҳол полиси вилояти Ақтубаи ҷумҳурии Қазоқистон дар якҷоягӣ бо департаменти ҳолатҳои фавқулодда зуд ба назди муҳоҷирон ҳозир шуда мусофирони автобусро ки 50 нафар шаҳрвандони Ӯзбекистон ва 4 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистонро дар бар мегирифт ба наздиктарин ошхонаи шоҳро бурда бо онҳо ҷойи гарм фароҳам мекунанд. кормандони департаменти ҳолатҳои фавқулодда дар якҷоягӣ бо полис автобуси аз кор мондаи муҳоҷиронро ба таъмиргоҳ бурда барои сафар омода мекунанд ва муҳоҷиронро то ба даромадгоҳи вилояти Қизилордаи Қазоқистон ҳамроҳӣ мекунанд. гуфта мешавад ки автобуси муҳоҷирон аз шаҳри Перми, Русия 54 нафар бо 54 нафар мусофир ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар дошт. мавриди зикр аст ки дар моҳи ноябри соли ҷорӣ низ чунин ҳолатҳои дар шоҳроҳои касногузари Қазоқистон аз кор мондани воситаҳои нақлиёти муҳоҷирон гузоришҳо расида буд ки дар он ҳолатҳо низ полиси Қазоқистон зуд ба вазъи ногувори муҳоҷирон расидагӣ карда онҳоро бо ҷойи хоб ва хӯроки гарм таъмин намуда буд.
дар русия пешниҳод доранд ки нафарони хориҷие ки бо истифода аз маводи нашадор хариду фурӯши ғайриқонунӣ ва интиқоли он зиндонӣ шудаанд аз русия эхроҷ гарданд. ин суханронро вакили думаи давлатии русия Олег Нилов баён доштааст. ин вакили парлумони русия гуфтааст ки нафароне ки ба истифода ва ё хариду фурӯш ё ин ки интиқоли ғайриқонунии маводи нашадор, моддаҳои сахттаъсир ва перекурсор даст мезанад, баробар ба як хатари амали террористӣ мебошад, чун он метавонад садҳо нафари дигарронаш ҷалоб ва ё нашаманд гардонад. аз ин рӯ вай ба парлумони русия пешниҳод доштааст ки дар моддаҳои 228, 230 ва 231 кодекси ҷиноятии русия тағйиру иловаҳо бояд ворид сохт то нафарони хориҷие ки бо ин моддаҳо ҳабс мегарданд баъди адои ҷазо дар муассисаҳои ислоҳӣ ба ватанашон эхроҷ карда шаванд. Олег Нилов, вакили палатаи поёнии парлумони русия, гуфтааст ки баъди аз таътили моҳи январӣ ин масъаларо ҳатман дар парлумон мавриди баррасӣ қарор медиҳад. мақомоти дахолатдори ҷумҳурии чех 4 нафар хориҷиро ки дар бинои маҷмӯи дипломатии русия дар шаҳри Прага иқомат доштанд, аз ин кишвар эхроҷ намудааст. 16 декабр вазири умури хориҷаи ҷумҳурии чех Томаш Патричек бо ишора ба ин амалии дипломатони рус гуфтааст ки иҷрои қонунҳои давлати чех барои ҳама ҳатмӣ мебошад. аз нафароне ки эхроҷ гардидаанд ном бурда намешавад. расонаҳои хабарии чех нависонданд ки сафорати русия 4 биноро бо 200 манзил барои муддатҳои тӯлонӣ аз ҳукумати ҷумҳурии чех ба иҷора гирифтааст ки онҷо на танҳо мардум истиқомат мекунанд, балки шаҳрвандони русия ва дигар шаҳрвандони пасошӯравӣ ширкатҳои худро сабти ном кардаанд. пулиси Прага гуфтааст ки нафарони ихроҷшуда рутбаи дипломатӣ надоштанд ва онҳоро ҳафтаи гузашта боздошт намудааст. ҳамчунин пулис гуфтааст ки сафорати русия барои ҳузури хориҷиён дар маҷмӯаи дипломатӣ ба пулис хабар надодааст ки ин амал низ хилофи қонун дониста мешавад. ҳузури нафарони ихроҷшуда аз маҷмӯаи дипломатии русия дар Прага аз 1 то 4 сол барои вуруд ба ҷумҳурии чех мамнӯъ дониста шудааст. шунавандагони азиз, як эълон низ дорем. шоми 20 декабр соати 18 ба вақти Москав дар студияи марказии радиои Моҷир пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо бо ҳуқуқшиносони соҳаи Моҷират доир мегардад. шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқомати буду бош дар қаламрави Федератсияи Русия ба расмият дарории ҳуҷҷатҳо, тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояи худ дар мақомоти судӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хати сарҳади давлатӣ ба радиои Моҷир тариқи SMS паёмак дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Instagram, Imo, ВКонтакте ва ё дар WhatsApp бо шумораи 8965 151 04 10 8967 111 56 46 соли худро бифиристед ва ё дар ҷараёни барнома ки бо пахши мустақим доир мегардад занг зада ба суолҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. фаромӯш насозед, пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо шоми ҷумъа 20 декабр соати 18 ба вақти Москав оғоз мегардад. дар охири нашри хабаре шуморо бо вазъи боду ҳаво барои пагоҳ ошно месозам. 18 декабр дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атрофиён бориши борон пешгӯӣ мешавад. дар баъзе аз қисматҳо туман мефарояд. ҳарорати рӯзонаи ҳаво то 8 дараҷа, шабона 4 дараҷа гарм мебошад. дар Москав низ пагоҳ бориши борон пешгӯӣ мешавад. ҳаво рӯзона 2-4 дараҷа, шабона 6 дараҷа гарм хоҳад шуд. дар Санкт Петербург рӯзона бориши борон ва шабона барф гуфта мешавад. ҳаво рӯзу шаб гармӣ то 3 дараҷаиро фаро мегирад. дар Новосибирск бошад пагоҳ субҳ каме барф меборад. шамол бо суръати 7-11 метр дар сония аз самти шимол мевазад. ҳаво рӯзонаю шабона аз 8 то 10 дараҷа хунук мешавад. дар Екатеринбург ва вилояти Свердлов низ 18 декабр барф меборад. дар баъзе минтақаҳо барф ба борон мубаддал мегардад. баъзе ҳаво рӯзу шаб якхел буда доираи 5-6 дараҷа хунукиро дар бар хоҳад гирифт. дар минтақаи Хабаровск пагоҳ субҳ барф меборад. давоми рӯз боришот гуфта намешавад, вале ҳаво сард буда шамол аз самти ҷанубу ғарб бо суръати 10-13 метр дар сония мевазад. рӯзона хунукии ҳаво ба 18, шабона то ба 22 дараҷа хоҳад расид. дар Краснодар бошад пагоҳ ҳавои офтобӣ дар назар аст. ҳарорати ҳаво низ мӯътадил буда рӯзона гармии 16 дараҷа, шабона 10 дараҷаиро фаро мегирад. шунавандагони азиз, шаҳри ҷамъбастии хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои Моҷир шунидед. саломат бошед.